مثلی مادر کسی نیست با دل نزدیک مادری نورانیم به تو حیات را چاک کنم مادری نورانیم به تو حیات را چاک کنم زنده باش ای نوری درگاه جنتی روی دنیا زنده باش ای نوری درگاه جنتی روی دنیا ассалому алайкум дӯстони азизи ман хуш омаден ҳама каса ба канали ман рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ боша рӯзи мавлуди хуштомадмай ҳами оилаи худмон ҳами ҳеварон қайсингулом бо ҳамроҳи фарзандо ҳама каса шиштем худӣ ба худӣ ҳамиҷа ҷашн гирифтем беҳад ҳавои хушрӯ када буд ҳавои гарм буд барои кӯдако ҳавлида кардем ки кӯдако дар берун бозӣ кунанд вақтшон хуш шава ҳам каникулаи кӯдакода инамихе дӯстони азиз худованд садсолаш куна хуштомани мара ҳамаи модаро ҳамеша сарбаланд бошанд ҳамеша бошанд ки мо бо дуои модаро ҳамеша сарсабз ҳастем бо дуои модар бо ҳамаи корҳои мо барор мегира дар куҷое набошем худованд нигаҳбони ҳамаи модарон бошад иҷа салати я намуд оливия кардем оливия бо гӯшт дӯстони азиз занҳои меҳрубон ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар ширкати кореягӣ беҳтарин ширкатай чунки дар тоҷикистонам кушода шудагиай дар тамоми давлат 11 сол шуд муаррифӣ кардестай ин ширкат тамоми косметикаҳо доруҳое ки дар ин ширкат ҳастай номери якай дар ҷаҳон беҳад фоиданокай доруҳош ҳамаш доруҳои беҳтаринай крему мазз дора кремош барои маршинкаҳай барои доғи рӯяй барои приши угрӣ меган ҳами барои чизе ки хоҳен духтаро барои виснушка крем дора барои доғи рӯй дора барои мӯи сара рехтан шампунои беҳтарин дора кор аз чӣ сар мешавад духтаро шумо дар 6 моҳ як бор харид мекунен ва кора пеш мебарен шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекуна ҳар каталог ҳар ҳафта шумо ягон чӣ бояд харид кунед хали хариду фурӯш надора як бор 6 моҳ харид мекунен ду одам мебиёрен структураи худтона месозен беҳад ширкати нағзай ширкати беҳтаринай ки маошош баландай дар як моҳ чанд маротиба маош гирифтанаш мумкинай дар як моҳ аз 100 000 рубл зиёд шумо маош гирифта метавонед беҳад маошош хубай духтаро ҳамаш маош гирифтестиянд занҳои тоҷика маош гирифтанд беҳад кори осонай духтаро барои шумо пешкаш мекунам даъватон мекунам биёен дар ҳамин ширкат кор кунен дар ин ширкат сину сол забона донистан ягон маълумоти олӣ доштан муҳим нестай духтаро ҳатман номеро дар рӯи экран бударо нависен номерошонда ватсап доранд ҳамроҳшон гап занем беҳтарин наставникан шуморо регистратсия мекунанд бесплатна кора ҳамаша мефаҳмонанд ҳамроҳшон кор мекунен дар ин ширкат на танҳо фақат маошай духтаро боз плюси ин маош бонус дорен туҳфа дорен беҳтарин шансай барои ҳар яки мо ки и кора пеш бурдан чизе ки шумо харидорӣ мекунен ҳамаи чизош фоиданокай чизои дар корияй зубноҳои пастаи беҳтарин дора ки дандонора личени мекуна номерошонда нависен ҳозир регистратсия кунен беҳад кори нағзай инаи салати дигарӣ бо ҳамроҳи капуста майда реза кардем баъд кукурузни бандуэлай баъд мурғи ҷӯшондагӣ майонез боз сир тиёрка мекунӣ беҳад бамаза мешаи салата ҷа салатора кофтестам ҳамаша
якҷоя када ба тарелкода бардошта мебарем дастархон. ха шукри худо худмон ба худмон ҳастем. қайсингулом ҳастай бо фарзандош, ҳеваром ҳастай, ҳамамон фарзанд дорем. ами худи ба худи як хона мешавем. шукронаи аллоҳ. инам духтарои ҷада оша дам партуфтестай зани ҳеваром пешакӣ шӯрбо буд, хомшӯрбо буд, бо дуюм ош кардем барое ки оши аловӣ беҳад бамазза да ҳавлӣ. намхе ҳавлӣ бод ҳавои тозай, ҳаво бо амхе гарми хушрӯ буд. ин наворам я 4-5 рӯз пешакӣ навор карда будам. ай сабаби ки 2 рӯз набудам, навор карда монтаж карда дар канал парфта натонистам. 2 рӯз дар хонаи учам будам. ина нав омадам бо монтаж кардам барои шумо партуфтестам. видеоро тамошо кунен, бо мо бошен. раҳмати калон барои дастгириётон, барои қадр кардани комментария навистанатон. саломат бошен. кадоми дар канали ман маъқулай подписатсия кунен, лайк монен. ҳамаш бо дастгирии шумо пеш мерава канали мо иншоалло. иҷа салати сабзигӣ, капусти и салати хеле айбозорай беҳад бамаззаи салатое ки дар гипрозем мефурӯшанд. ай ҳамовай духтаро, оли медонам ки бисёритон ёд кардагиен ватана ошои аловира ва ҳамин муҳити ватана беҳад ёд кардагиен. иншоалло худованд ҳамара насиб гардона ба ватани худмон. соқ саломат биёен, бо ҳамаш мешава. ошам мебардорем. ошами сер сабзӣ бамазза мешава. сер руғану сер сабзӣ ами ошда ҳами руған бамазза мекунаша. мисол мо ай болош яъни ма мекунем руғанора ай тагша мисол намебардорем ко не ки маззаш баъд хушрӯ мебиёя. ами ошои туй дам мекунанд чӣ хелай серуған мебиёяд тагшда, яъни мемона руғанша. маззаш дар ҳамун руғаншай. ина духтаро торта буридестем. немҷа бисёри меҳмон ҳеч ки хе бегона нестем. химон ба химонем духтаро шитагӣ. намҷа торта хуштоманам худаш буридестай. торта оли мепурсен торта қайсингилам пухтак. қайсингили марам ҳам хе чизои бамазза мепаза. ҳарди қайсингилом чизои хеле пухтапазда зуран. ҳамаи чи мепазанд. ин торта қайсингилам пухтак беҳад торти калони хушрӯвай. саломат бошен ки бо мо буден духтаро. худованд нигаҳбонтон боша. иҷа видео мемонам ози духтаро тамошо кунен. ин видеоро худаш тайёр кардагия. яке дар телефоном дидам. гуфтам биё барои шуморам бумонам. Ассалому алейкум подписчикони азизон. лайк монед, обуна шавед, гӯш кунед. я ширкати Атомида я духтара кор мекунам. анамҷада ҳастай дору ҳастай барои дору барои похудения, крем барои таи чашм, крем маска для лица ҳаста, косметика ҳаста, патч ҳаста. короче инами подписчикони азизон чизои ҳамё барои шумо ҳаста. ҳама чизо барои шумо. занакои хонашинон шумо метонед нобромада ҳамиҷа кор кунед. метонен пул кор кунед. я рӯза уже пулотон бисёр мешавад. подписчикон ҳаматон дахайр бо мо бошед.